Хуб, бисёр дуруду арзу салому эҳтиромот ба якояки шумо. Умедворам, ки хуб, сиҳат, саломат, тансиҳатӣ, хонободӣ ва рӯзи хушҳам дошта бошед. Албатта, имрӯза суҳбати мо дар бораи фарҳанг ва маданият, гӯем ки, мерава. Умедворам, ки пайгирӣ мекунед ва фикру назари солими худа зери ин навор хоҳем навишт. Албатта ки ин навор сабаб шид, сабабаш як хонуме, ки аз Бухоро дар Олмон ҳамроҳи шавҳар ва фарзандони худ умр ба сар мебарад. Хонум бисёр дар бораи ҳамон нақшу нигор ва тоҷик, фарҳанги тоҷик ҳаракат мекунад. Шаб дар навори банда ҳамон, гӯем ки, шишта мондам ва тақрибан як соат бештар аз берун аз ҳамон, гӯем ки, дохили навор надаромада пайгирӣ доштам ва пайгирӣ кардам. Баъдан дигар бинем, хонум бисёр аз ҳамон масъалаҳое ки сари ҳамон мавзӯъ меовард, аз он ҳеҷ маълумоте надошт ва ҳеҷ, гӯем ки, асноду далеле надошт. Танҳо бо ҳамон ин фарҳанги тоҷикӣ, ин моли тоҷикӣ гуфтан, бо ҳамин чиз бисёр ифтихорона суҳбат мекард. Албатта, ин сухани ман зидди фарҳанг ё, намедонам, тамаддуни тоҷик, дигар чиз нест, аммо вақте ки хонум дар бораи суғдиҳо омад ва, гӯем ки, ба як бисёр як гӯише, ки онҳо аз Хитой омада буданд, суғдиҳову чизҳое ки нодуруст маълумотҳо сухан кард, баъд ман шахсан, банда, маҷбур шудам, ки зери навори он савол кунам, ки ҳамон нақшҳое ки нишон додем, ҳамон нақшҳоро як маънидод мекардем, ки яъне ҳамон маъноҳои, яъне ҳар як чиз маъно дорад, ҳар як ҳамин нақше ки ҳаст, маънои худша дорад. Мисол мегирем: ҳар як свет маънои худша дорад, ҳар як духт маънои худша дорад, ҳар як нақш бемаъно ҳеҷ чиз намешавад, бар ӯ як маънидод дода мешавад. Албатта ки вақти савол кардам, ӯ танҳо сӯзандӯзӣ гуфту дигар халос. Мақсад аз ин навори ман, гӯем ки, ягон касеро пас задан ва каси дигар аз касе боло мондан нест. Мақсад аз ин навори ман ҳамон ҷаҳлиётҳое, ки мардум аз бемаълумотӣ дохили он ворид мекунанд, дохили омма сиёсат ворид мекунанд, ин мушкилии ояндаи наслҳои мо аст. Шояд алон ҳеҷ ки дар ӯ чиз аҳамият натиҳад, шахсан ман аҳамият натам ё ки худи шумо аҳамият натиҳед, дигар аҳамият натиҳад, аммо мутаассифона баъд аз, гӯем ки, чанд вақт мешавад, ки каси дигар ба ӯ таваҷҷӯҳ мекунад ва боиси баҳсҳои наслҳои оянда мешавад ин чизо. Албатта ки ҳар як чиз, ҳар як фарҳанг, ҳар як тамаддун ин боигарии он миллат аст. Мисол мегирем: имрӯз Эмомалӣ Раҳмон фалоне аз мо нест, иша манъ кунем, дигар иша бояд набошад, тӯй бояд ин тарз бошад, бояд маърака ин тарз бошад. Яъне ин чизе ки ҳаст, ки ҳамун нобуд сохтани ҳамун фарҳанги қадимаи худ ба ҳисоб меравад. Ва умед дорам, ки шояд хонуме ҳамун навор мекардагӣ рӯзе ин навори мара дида монад. Албатта ки ман шаб хоҳиш кардам боло биём, дигар суҳбат кунам. Мутаассифона, якчанд ҳамон, бо лафзҳои кӯчагӣ, шағолчаҳо мегӯянд, ки зери навори он шишта буданд. Вақте ман савол навиштам, Онҳо ки маро шинохтанд, ки ман кӣ ҳастам, зери он навор боз таҳқиру намедонам, короче, як бесавод асту, як ин душмани тоҷикҳо ҳасту, ин иғвогару, ин хоини ватани тоҷик асту, дигарам ҳамаи чиза навиштанд. Хулас, вазифаи онҳо аст, албатта, ин кора кардан. Ҳамин чизҳое ки ҳаст, ки оянда мисли ҳамин, бо забони ҳамон кӯчагӣ, шағолчаҳое ки ҳаст, оянда наслҳоро ҳамин хеле шағол хоҳад кард, азбаски манбаи нодуруст, хабари нодуруст, гӯем ки оқибат меёрад, ба ҳамин рӯз мерасонад. Аввалан, ман дар бораи хусусан суғдиҳо дар ӯ хонум маълумот доданӣ ҳастам. Агар ки дар бораи суғдиҳо агар маълумот надошта бошед, яъне гуфтани шумо дар ин масир хеле нодуруст аст. Мардуми Самарқанд, Бухоро ва Панҷакент, Суғди имрӯзаи Тоҷикистон, ино воқеъ суғдиҳо ҳастанд, яъне ҳамон насли суғдиҳо ҳастанд. Яъне номи тоҷик, номи тоҷик ин номи нав ҳаст, албатта ки, яъне миллаташ нав нест, аммо худаш ин ном номи нав ҳаст, азбаски аз гуногун қавмиятҳо, гӯем ки дар дохили номи тоҷик вуҷуд дорад, аз он ҷумла турк боша, аз он ҷумла араб боша, аз он ҷумла ҳинду боша, аз он ҷумла форс боша, аз он ҷумла суғдӣ боша. Аз кулли ин қавмиятҳо дар ҷамъу ҷамъи номи тоҷик вуҷуд дорад, аз он ҷумла узбек, аз он ҷумла Осиёи Миёна. Дар Осиёи Миёна, гӯем ки ҳамон айнан ки дар бораи суғдиҳо гуфтем, ки аз Хитой омадагӣ аст, албатта ки ино аз Хитой омадагӣ нестанд. Ино яъне забони эронии шарқӣ доштанд. Яъне имрӯз ҳам агар ки ҳамун забона хоҳед, ва он забон худи забони мардуми ҳамин Самарқанду Бухоро буд, ки худи ҳамин хонум ҳам суғдӣ ҳастӣ, асли решат суғдӣ ҳаст. Хоб, яъне ки тоҷик гуфт, ки имрӯз дар ҳудуди имрӯзаи Тоҷикистон ки ҷамъоварӣ шид, ин ҳудуда бо ин ном ҷидо кардан, ин маъноеро надорад, ки дигар ине ҳамиҷа тоҷикҳо буданд, ҳамиҷа ҳамин номи тоҷик буд. Албатта ки ин нодуруст аст. Бале, шумо ҳамун Гумилёву ким ким таърихҳое ки ҷаҳлиёте ки сохтанд барои тақсимоти Осиёи Миёна, шумо ҳамура дар назар доред, аммо суғдиҳо, ки яке аз бузургтарин миллатҳои ин сарзамин ки вуҷуд доштанд, ино яъне спарид шидан, гуфти мардуми рус, албатта ки не. Албатта, ино бо ном ҳамон қисман тоҷику қисман ба узбек ном тақсимот шиданд. Ана худи суғдиҳо қадимтарин мардуми ин сарзамин ҳастанд. Баъд аз омадани араб забони суғдиро ба забони форсӣ табдил доданд. То ҳамон вақт, яъне дар Осиёи Миёна, забони савдо, забони илм, забони ҳунар, забони ҳамаи ин чиз забони суғдӣ буд. Ҳатто ки қудраттарин, гӯем ки туркҳо, яъне қудрати воло доштанд, аммо гӯем ки забони навиштаҷоти суғдӣ истифода мебурданд, забони суғдӣ, азбаски ин забон забони савдо буд. Баъд аз омадани араб ин суғдиҳоро, гӯем ки ҳамон алфавитҳои суғдӣ, навиштаҷот ва забони суғдиро аз байн талош карданд, ки нобуд кунанд, инҳоро ба форсӣ табдил бидиҳанд. Хушбахтона, гӯем ё бадбахтона, инҳоро форсӣ карданд забони инҳоро ва забони суғдӣ ба забони форсӣ табдил доданд. Алон забони суғдӣ, яъне ки ҳамон суғдӣ ки мо мегӯем, асил забонҳо, гарчанд агар баъзе ҳамон гӯйишҳошам агар гум карда боша, аммо ё 50% ё 70%, гӯем, гӯйиши суғдӣ алон дар ҳамин Тоҷикистони мо, дар баландкӯҳҳои Тоҷикистони ҳамин Суғди мо вуҷуд дорад ин гӯйишҳо, азбаски инҳо аз ҳамон мактабу мадраса ки монданд, забони инҳо тағйир наёфт, яъне ёфта бошанд ҳам, камтар тағйир ёфт, алон вуҷуд дорад. Ва худи забони ҳамин хонумам, яъне аҷдодони ин хонумам, гӯем ки худи суғдӣ буд. Яъне омадани форс дар Осиёи Миёна ин нест, ки кулли форс омада бошад. То омадани форс дар Осиёи Миёна дар инҷа туркҳо бо ҳамроҳии суғдиҳо, гӯем ки, ҳукуматдорӣ мекарданд. Яъне пеш аз оне ки агар мо назар кунем, пайдоише ки Номи турку ин чизҳоро, гун, хун, аршин, дигар дигар номҳо, яъне ин қабилаҳо, гӯем ки, ҳукмронӣ мекарданд дар инҷа, яъне давлатдорӣ мекарданд. Ин чатри иш ба дигари дигар, яъне ки зиндагӣ мекарданд. Бо омадани араб, яъне ки ҳамон забони форсӣ дар Осиёи Миёна ворид шид ва рушд ёфт. Яке аз забон рушд ёфтаншам ин алфавити арабӣ буд. Агар ин забоне, ки имрӯз форсӣ, ки алфавити арабӣ намегирифт, яъне ки ин забон рушд нахоҳад кард. Ва дуюмин чизе, ки ин қадар таърифу тавсияву намефаҳмам, дигар дигар оламу ҷаҳону мо омӯхтем, дунёра, яъне ин иштибоҳ аст, азбаски ман мегӯм, ку кулли ин ҳукуматдориҳое, ки бо забони форсӣ идора шиданд, ино куллагиҳо, яъне туркҳо буданд. Яъне дар инҷа форс ҳукумат кардагӣ нест. Марҳамат кунем, панҷта номи давлати форс дар Осиёи Миёна, гӯем ки, бигирем. Худи Шоҳнома дар ҳамон, гӯем ки, даргоҳи Султон Маҳмуди Ғазнавӣ, ки аз решаи қарлуқо аст, яъне аз ӯ дар уҷа навишта шидагӣ аст. Ва то ҳинд ҳукумат бо забони форсӣ, ки имрӯз карданд, ин сабабаш, гӯем ки, ҳамон алфавитош, яъне навиштаҷотш, ки аз арабӣ гирифта буд, дигар бигем, рушд кард. Барои ҳамин, хонуми азиз, яъне ки аз ин чизое, ки шумо худи шумо суғдиро маълумот надоред, ҳеҷ вақт шумо нагӯед, ки суғдиҳо аз Хитой омада буданд. Суғдиҳо аз Хитой наомада буданд. Суғдиҳо, эрониҳо, ино куллан, бигем ки, ҳамон генетикӣ наздик қабилаҳо буданд ба якдигар, ки ино ду тақсим буданд, яъне Туронзамин ва Эронзамин ном мебаранд. Яъне Туронзамин ино суғдиҳову туркҳо буданд ва Эронзамин ӯ тараф то омадани араб, яъне ки эрониҳо ва имрӯза ҳамон форс мегуфтагӣ қабилаҳо, яъне иноҳо зиндагӣ мекарданд. Хулас, хонумҷон, агар ки имкониятат бошад, дар бораи суғдӣ, ва худи шумо суғдӣ ҳастед, яъне худи шумо форс нестед, азбаски забони шумо форсӣ аст, генетики шумо суғдӣ аст ва генетики шумо бо туркҳо наздик аст, на ба, гӯем ки, эрониҳову на ба дигарҳо. Метавонед, ки ҳар якта, агар шаки шубҳа дошта бошед, генетикӣ супоред ва муайян кунед худотон, яъне генетики суғдҳо бо генетикӣ, азбаски бисёр асрҳои дароз, яъне то омадани арабу баъдан ин забони форсӣ дар Осиёи Миёна ҳамчун рушд кард, ин асрҳои нӯҳ буд. Яъне пеш аз асри нӯҳ забони суғдӣ буд дар Осиёи Миёна. Забони аввал забони суғдӣ буд. Баъдан, гӯем ки, яъне забони навиштану савдо инҳо суғдӣ буданд. Дигар оммавию суҳбат ино дигар туркиву суғдиву аралаш буданд, лекин забони аслии давлатӣ ва савдову тиҷорат ино суғдӣ буданд. Худи шумо дар бораи суғдҳо метавонед, ки маълумоти худтона бигиред. Имрӯз баъдан омадани Столину Ленин ин ҳамон форсҳоро тақсимот карданд, тақсимбандӣ карданд. Хоб, дар инҷа сардҳо аст, яъне ки аралашҳо, инҳоро гирифтан, тақсимбандӣ карданд, яъне давлат, ҳудудҳо ҷудо карданд, ки инҳо, гӯем, то ҳамон замоне, ки қарахониҳо то 13-ҳам аср буданд, қарлуқҳо, яъне дар инҷа ҳукумат мекарданд. Дар ин бора чизҳо зиёд ҳастанд, агар хоҳем, хусусан ва дар бораи он нақше, ки шумо сӯзандӯз гуфтем, ки дар Тоҷикистон ӯро чакан меноманд, аз калимаи чикан, яъне ҳамон ин калимаи чикан калимаи русӣ нест, калимаи туркӣ аст, чикалла, чакалла, яъне ки ино калимаи туркӣ аст, яъне қарлуқӣ, ки истифода мебурданд. Алонам мо дар ҳолати намад мемондем, яъне намад ҳамуро гул андохтанша чикаллавбе мегуфтанд. Хоб, ҳамун лавош, ҳамун гул медохтанд, ҳамун дурноша кампиро якдигарро файрод мекард: «Полоне ки мана буно чикаллав бегӯм», яъне ки ҳамун гул андохта будем. Ин калимае ҳаст, ки калимаи дурусти истифодабариш ин ҳамон, гӯем ки, чакан аст. Чаро дар хусусан Самарқанду Бухоро ин чиз рушд кардагӣ аст? Азбаски Самарқанду Бухоро, яъне куллан, агар ки ҳамон 90 сол баъд аз арабо омадан, Сомонӣ агар дар инҷа ҳукумат карда боша, ки 90 соли ҳукумати Сомонӣ давлат ҷанг бо қарлуқҳо буд. Оқибат ҳам, гӯем ки, қарлуқҳо ба поён дохтан ин ҳукумата. Гӯем, ки кулли ин ҳамон нақшҳое, ки шумо мебинед, ино дигар нақшҳои, яъне ки, туркӣ ҳастанд. Инҷа дигар нақшҳои форсӣ нест. Ва нақшҳо чӣ маъно доштанд, ки шумо дар ӯ девол доштед? Ман мехостам шаб ҳамроҳи шумо, яъне ки, нишон медодем ва якта якта ӯра баротон рӯшан мекардам, ӯ нақшҳоро. Ӯ нақше, ки даврае, ки шумо доред, хеле гирдош, хеле чӣ дохтагӣ аст. Он, яъне ки, бо забони русӣ бигӯем агар, вечный жизнь мегӯянд, яъне ҳаёти доим аст давра, агар ки шумо маънои ӯра надоред. Ин нақшҳо, ҳама инҳо ва маънои худа дорад ва пайдоиши худа дорад. Инҳо тангрӣ, яъне ки табиат, ва туркҳо дар табиат, табиата болои нақш меоварданд дар хонашон, яъне об, дарахт, гӯем, ҳаво, ҳамон рангҳо ва ҳамон гирде, ки ҳамон чи даврае, ки дорад, ҳаёти доимии, гӯем ки, худи, яъне ҳамон дутор, домра мегӯянд, домра, доира мегӯянд. Ино, ҳама ино ҳамон чизи, бигӯем ки, асбобҳои ҳамон, бо забони русӣ ритуал мегӯянд ку, яъне ки алон дар забони мусалмонӣ, мисол, як каса чилёсин мекунанд, ҷамъомад мешаванд, яъне усули чилёсин доранд. Ва ҳамин асбобҳо усули динӣ, бигӯем ки, тангрӣ аст. Агар ки дар ислом ина ҳаром мегӯянд, дар туркҳо то омадани ислом, то асрҳои, бигӯем ки, нӯҳ, 10, ино, бигӯем ки, яъне усулҳои динӣ, табобатӣ ва усулҳои бо дух, яъне ки мегӯянд, ки бо ҳамо арвоҳҳо суҳбат кардан. Имрӯз одамо як табақ нон мекунанд, мегӯянд, як дуо ки дар ҳаққи арвоҳҳо. Ва замони туркҳо бо ҳамон доира, яъне арвоҳҳоро шод мекарданд, яъне файрод мекарданд ва менавохтанд. Асбобҳои ҷангӣ, ҳуввияти ҷангӣ, рӯҳия, ино ҳамашон вобаста дар динӣ, яъне ақидавии худи туркҳо аст, олами туркҳо аст, ки алонам имрӯз мо мебинем, дар Сахав, дар дигар дигар ҷоҳо мо мебинем, яъне худи ҳамин шаманизм ва ғайраҳо бо ҳамин асбобу доираву данг дунгу дутору қовузу ин чизо аст. Ино, ҳамаи ино, яъне асбобҳои динӣ ҳастанд. Хоб, ҳамон давраҳое, ки нақшҳое, ки шумо мебинед, ино нақшҳои динӣ ҳастанд. Ва ӯ нақшҳо дар сангҳои, бигем ки, имрӯз дар Олтой, дар дигар ҷо, ҳамон давраҳое, ки болош хеле хеле гирдаш чӣ доранд, яъне ҳамон вечный, ҳамон ҳаёти круг аст, яъне алон дар сангҳо ӯ нақшҳо аст, ки ким кадом асрҳо, шояд асрҳои севу чору панҷу шашу ҳафту, ки он нақшҳоро дар он сангҳо, ки имрӯз мо дар болои ҳамон сӯзандӯзӣ мегӯем, шумо ӯра алон, ки шумо ӯра мебинед. Хоб, яъне ки замони пеш туркҳо ина медухтанд, ки сӯзан вуҷуд надошт. Тасаввур кунед, чӣ хел ира медухтанд туркҳо, бо чӣ медухтанд, агар ки сӯзан вуҷуд надошта бошад? Албатта, ки аз ҳамон бориктарин устухони, гӯем ки, ҳайвонҳо, яъне ино сӯзантарошӣ мекарданд, ки то ҳамон бандҳоро, гӯем ки, гузаронанд, будузанд. Ҳамаи ин далела, асноду фактош ҳаст. Ва ӯ нақшҳо, ки азбаски суғдиҳо бо ҳамроҳи туркҳо, ки як ҷо буданд, ино ҳамон смесь, бо забони русӣ мегӯянд смесь, тамаддун, фарҳанг шидагӣ аст, яъне ин и аралаш шидагӣ аст. Бале, суғдиҳо ина доранд, суғдии асил ина доранд, азбаски аз қадим, бигем, зиндагӣ кардагӣ ҳастанд. Аммо аз форс нест ин чиз. Агар ки шумо бигӯед, ки ин моли форс аст, иштибоҳ мекунед, азбаски форс ин мола надорад. Дар дигар ҷойҳое, ки форс зиндагӣ мекунад, ин мол нест. Аммо шумо тасаввур кунед, ки дар куҷое як турк мебинед, аз ҳамун Хакасу Сақаю, аз Олтою, аз тамоми ҷо агар як турка бибинед, нақшдӯзӣ дорад, дастдӯзӣ. Ҳамин чизҳое, ки ҳаст, ҳамун дӯзӣ, ҳамун дӯзиша дар тамоми дунёе, ки олами турк зиндагӣ мекунад, шумо ӯ дӯзиша пайдо мекунед, ӯ либоса пайдо мекунед. Гарчанд камтара ки тавофуми, яъне байни якдигар ҳамун дизайнош ҳам бошад, гулҳош як ҳастанд. Ин Моли турк аст. Яъне ина ҳеҷ гоҳ шумо кӯшиш накунед, ки хусусан моли форс гуфтан, ин бисёр иштибоҳ аст аз тарафи худи ҳамин торихдону ва худи шумо. Бар ин ман мефаҳмам, ки шумо як духтари, мисол гирем, як бисёр ҳаваси дар ҷомеа як китоб нависен, як шинохта бошен дар ҷомеа. Албатта ки иман тавсияи ман ин буд, ки шумо иштибоҳ накунед. Вақте як иштибоҳ шумо мекунед, ин иштибоҳи имрӯзаи шумо баҳс ва ҷанҷол, кашмокашиҳои оянда наслҳо мешавад. Ва хусусан ин моли тоҷик гуфтанам бисёр иштибоҳ аст. Аз он ҷумла Эмомалӣ Раҳмонам хусусан ҳамун корҳои шуморо дорад, ки ҳамун дастдӯзӣ мегӯен, сӯзандӯзӣ мегӯен ё чакан мегӯен. Ина хоб бибинед, ки дар вилояти Суғди мо ин чиз вуҷуд надорад, нест. Танҳо дар вилояти Хатлон ин чиз вуҷуд дорад, азбаски яъне уҷа куллаги аксар қарлуқҳо ҳастанд. Ва худи ҳамун бародарҳое, ки имрӯз мо тоҷик мегӯянд худа, агар ки мисол генетикӣ тест супоранд, албатта ки яъне турк, ҳамун насли қарлуқҳо мебироянд, азбаски дар он минтақаҳо худи баъд аз чапа шидани СССР ҳам гӯем, ки даже ҳамун 68%, 65%, яъне ки минтақара туркӣ гуфтагӣ ҳастанд. Яъне ки номи қарлуқа намегиранд, ки азбаски дар оҷо аслан қарлуқҳо зиндагӣ мекунанд. Ман худам банда аз ҳамун Хатлон, қарлуқи ҳамун сарзамини худам ҳастам. Шаб ин Астана насаби ман аст, яъне бо русӣ фамилия мегӯянд. Танҳо ҳамун молҳои ман арабиву форсиву русӣ, ки дар номҳои мо илова ҳаст, ман онҳоро пок кардагӣ ҳастам. Яъне Астанаев буд. Хоб, мо аз насли бобои Астана ки ҳастем, Астанаев мегӯям, ман ҳамонро Астана кардагӣ ҳастам. Хоб, эивша гирифта партофтагӣ ҳастам, русӣ барои ман лозим нест. Аз ҳамин лиҳоз, хоҳари азиз, агар ҳамун молҳое, ки худи шумо дорен, ва он агар ки назар ба Тоҷикистони имрӯзаи мо кунем, ки дар Тоҷикистон ҳам ин чиз ҳаст, яъне дар Тоҷикистон дар куҷош ҳаст, як бор назар кунед, яъне ҷойҳои туркнишин аст, яъне дар уҷа ин нақшҳо алон вуҷуд дорад. Агар мо бигӯем, Афғонистон ҳам ин чиз ҳаст, бигӯем, уҷарам назар кунем, унҷа ҳам дар туркнишинҳо ин чизҳо гӯем, ки вуҷуд дорад, яъне моли туркнишин аст. Мо бигӯем, дар Эрон ин бофтану чизҳоам вуҷуд дорад. Албатта ки мо назар кунем, дар куҷои Эрон вуҷуд дорад, дар ҷои туркнишинҳош вуҷуд дорад. Аз ҳамин лиҳоз гӯем, ки ин ҳамун фарҳанг ва тамаддуни мардуми турк аст. Албатта ки мардуми форс ҳам барои худ тамаддун ва фарҳанги хоси худа дорад. Агар ки мо бигӯем, ки ин чиз дар Самарқанду Бухоро ҳаст, ин маълум ва равшан ҳаст, ки гӯем, ки Самарқанду Бухоро аз азал гӯем, ки туркҳо идора кардагӣ ҳастанд, яъне ҳукмдорҳо ва куллан ҳамон ҷои аслӣ, гӯем, ки туркҳо дар уҷа ҳукумат кардагӣ аст. Ҳамагӣ Сомонӣ, гӯем, ки ҳамон дар ин минтақае, ки алон мо мегӯем, Сомонӣ 90 сол ҳукуматдорӣ кардагӣ аст. Ҳамин 90 соли Сомонӣ аз азалаш, аз алиф то ёи давлатдории Сомонӣ ҷанг бо қарлуқҳо аст. Агар як бор назар кунед, ки бо кӯмаки дигарҳо, яъне ки то куҷо бо қарлуқҳо ҷангиданд ва то куҷо қарлуқҳо омадан аз ин тараф, гӯем, ки ба поён расонданд. Ва худи давлати Ғазнавиҳо низ инам қарлуқҳо ҳастанд. Агар ки шумо кунед, ман дар ин наворҳом пештар ҳамон тангаҳои қарлуқҳоро мондагӣ ҳастам, ки Муҳаммад Ҳасан Қарлуқ навиштагӣ аст, ки дар ҳудуди Покистони имрӯза, гӯем, ки ҳукумат кардагӣ аст. Дар умум қарлуқҳо, гӯем, ки шаш давлатдорӣ кардагӣ ҳастанд ва сетаи инҳо императорӣ ба ҳисоб меравад, яъне ки ба ҳисоб не, императорӣ аст: хоқоноти қарлуқҳо, Қорохониҳо ва Ғазнавиҳо, ки ин се давлати императории қарлуқҳо аст. Ва аз он пеш Учқарлуқ ва ин Муҳаммад Ҳасан Қарлуқ ва дигареш ки аст, инҳо императорӣ нестанд, инҳо давлатдорӣ ҳастанд. Ва имрӯз мо Амрикоро императорӣ гуфта метавонем, имрӯз мо Россияро императорӣ гуфта метавонем, азбаски кулли ҳамон минтақаҳои бузурга. Зери таъсири худ гирифтагӣ ҳастанд ва таъсири худа дар дигар ҷоҳо метавонанд гузаронанд. Ина мо метавонем императорӣ гӯем. Ва алон Чина мо метавонем, ки як давлати императорӣ аст, ки яъне имрӯза бо замони имрӯзаи худ, бо ҳамун тариқи техникаву технологияву таҷҳизотову дигар чизҳои истеҳсоли худ дунёра, бигӯем, ки контроль дорад. Ин императории иқтисодӣ ҳастанд ино ва зӯриву иқтисодӣ. Ҳамчунон давлати Қарахониҳо ё Қарлуқҳо, хоқоноти Қарлуқҳо ё Ғазнавиҳо, ино доштанд, императорӣ буданд, ки ино на танҳо як ҳудуд, балки дигар ҳудудҳоро низ берун аз ҳудудҳои худ зери контроли худ доштанд ва инора, бигӯем, ки идора мекарданд. Аз ҳамин лиҳоз, яъне қарлуқҳо се императорӣ дар ҳамин Осиёи Миёна то ба Ҳинд сохтагӣ ҳастанд, яъне аз Олтой то ба Ҳинд сохтагӣ ҳастанд, се давлати императорӣ. Дар Самарқанду Бухоро дигар боқӣ монда аз ҳамон азал сар кунем, дар миёна як бор ҳамон мисли дар телевизор кино, яъне як намоиш боша, дар миёни кино як реклама пайдо мешавад, рекламаро мебинӣ, давомаш кино мешавад. Ҳамчуноне ки мисли ҳамон реклама барин, давлати Сомониён 90 сол пайдо шид дар Осиёи Миёна, дигар халос. Пеш аз ӯ суғдиҳо буданд, яъне суғдиҳо ҳукумат кардагӣ ҳастанд. Албатта ки ин моли суғдӣ аст. Аз ӯе ки бигӯем, ки моли суғдӣ алан аз кӣ аст? Алон суғдиҳо тақсим ҳастанд, яъне қисмати узбек ҳастанд, қисмати тоҷик шидагӣ ҳастанд. Яъне худи шумо тоҷик шидагӣ ҳастед. Самарқанд, Бухоро, забони ҳамин имрӯзаи форсӣ қатӣ ё вилояти Суғд, ино худа тоҷик медонанд ва қисмати дигари суғдиҳо худа узбек медонанд, бо забони узбекӣ гап мезананд. Аз таърих ва тамаддуни худи инҳо, бигӯем, ки бехабар ҳастанд. Имрӯзам дора Ӯзбекистон бо ҳамроҳи Тоҷикистон дар болои таърихи Суғд, иниш мега, аз мо ҳасту, дигариш мега, аз мо ҳаст, алиш мега, аз мо ҳасту, валиш мега, аз мо ҳаст. Ҳамчуноне ки таърихи қарлуқҳоро қазоқ мега, аз мо ҳаст, қирғиз мега, аз мо ҳаст, уйғур мега, мо ҳастем қарлуқҳо, узбекҳо мега, мо ҳастем қарлуқҳо. Кулли инҳо, бигӯем, ки миёни худшон доранд, кашокаш мекунанд. Ҳамчуноне ки қарлуқҳо дар ҳудуди узбекҳо ҳам вуҷуд дорад, дар ҳудуди, дар дохили уйғурҳо ҳам вуҷуд дорад. Яъне ин маънои ӯро надорад, ки қисмати қарлуқ дар уҷа вуҷуд дошт ё қисмати қарлуқ дар уҷа қисман. Ин маънои ӯро надорад, ки таърихи қарлуқҳо аз инҳо аст ё таърихи қарлуқҳо аз онҳо аст. Таърихи қарлуқҳо аз қарлуқҳо аст. Қарлуқҳо баъд аз 14-ҳум аср, яъне 13 ба 14, дигар ҳукумат накарданд. Хоб, мо қисман қарлуқҳо тақрибан аз 1,5 миллион зиёд, 2 миллион алон дар Тоҷикистон вуҷуд дорем, дар ҳудуди имрӯзаи Тоҷикистон. Дар ҳудуди Афғонистон тақрибан 4 миллион, 5 миллион қарлуқ вуҷуд дорад. Қисман уна худа ҳазора медонанд, қисман худа узбек медонанд, қисман худа паштун медонанд, қисман худа тоҷик медонанд. Яъне дар таркиби инҳо, бигем, қисман худа туркман медонанд. Дар таркиби инҳо ворид шиданд, азбаски мустақил сиёсат надоштанд, дар таркиби инҳо ворид шиданд. Имрӯз дар Осиёи Миёна суғдӣ ва қарлуқа ҳамчун, бигем, як инсонҳое ки ҳастанд, бояд мо инро мустақил қабул кунем, намехоҳанд ин кора кардан. Чи дар Тоҷикистон намехоҳанд суғдӣ мустақил бошад, чи дар Ӯзбекистон намехоҳад, ки қарлуқҳо номи қарлуқа бигирад, азбаски яъне худи шояд 40-45 дарсади ҳудуди Ӯзбекистон, агар ки мустақил қарлуқ агар ҳуҷҷат битан, 45 дарсади ҳудуди Ӯзбекистон мустақим қарлуқ ҳастанд. Хоб, шояд 40 дарсадаш қарлуқ аст, шояд 30 дарсадаш мустақиман қарлуқ ҳастанд, агар ки дар ҳуҷҷатҳои оно бинависа. Аз ҳамин лиҳоз инашам намехоҳад бинависа ва дигаришам намехоҳад бинависа. Ва дар ин масъалаҳое ки шумо меоед, ин масъалаҳо моли қадими дигарҳо аст, аммо ки имрӯза номи Ӯзбекистон ё номи Тоҷикистон ҳаст, дар дохили инҳо қабилаҳои баъдан ба вуҷуд омада ҳастанд, яъне ин номҳоро ташкил карданд. Ташнаи сиёсат, ташнаи ҳамун чизҳое ки буданд, дар инҷа ворид шиданд. Барои ҳамон ин маъноеро надорад, ки моли Суғд дигар, ки қисми Суғд худа алон бо ҳамун пропагандаи союз, ки гирифтан, омадани араб, баъд аз союз тоҷик кардан. Ин маъноеро надорад, ки дигар тамоми ҳамин торихи Суғд дигар қабилаҳои нави тоҷикда дахолат дошта бошад. Албатта, ки дахолат надорад. Ё торихи Қарлуқ дигар қабилаҳои нави узбекда дахолат дошта бошад. Албатта, ки дахолат надорад. Бале, дар таркибаш зиндагӣ мекунад. Агар ки дар таркиби як миллат як миллати дигар зиндагӣ кунад, торихи ӯ миллата дар ин миллате, ки имрӯз қудрат доранд, бинависем, пас торихи қарлуқҳоро дар тоҷикҳо ҳам бояд бинависем. Бояд тоҷикҳоро бинависем, ки тоҷикҳо, яъне ки то ба ҳамин тоҷик шидан, яъне ки ин ҳудуд як генетик нест, як миллат ё як ҳувият нест. Дар дурун бисёр ҳувиятҳои миллиятҳои зиёд ҳастанд, ки бо ном тоҷик пайдо шиданд. Пас тоҷикҳо низ ин ҳаққа доранд, хезанд, гӯянд, ки дар таркиби мо қарлуқҳо зиндагӣ мекунанд. Яъне қарлуқҳо имрӯз қисми ҷузе аз тоҷикҳо ҳастанд ва торихи Қарахониҳо аз мо аст, ва торихи Ғазнавиҳо аз мо аст, ва торихи Учқарлуқҳо аз мо аст, ва торихи Хоқоноти Қарлуқҳо аз мо аст. Яъне ки оҳиста оҳиста мо ба ҳамин чизҳо омадем, табдил шидем, ки имрӯз дар таркиби мо низ ина қарлуқҳо зиндагӣ доранд. Яъне ин ҳаққа тоҷикам дорад. Агар ки имрӯза тоҷик ин ҳаққа дорад, азбаски тақрибан 2 миллион қарлуқ зиндагӣ мекунад дар ҳудуд, чаро ин ҳаққа надошта бошад? Дар ҳолате ки Тоҷикистон 10 миллион аҳолӣ дорад, яъне 2 миллиони қарлуқ бошад, чаро ҳаққа надорад? Ва Узбекистон 38 миллион аҳолӣ дорад, шояд дохили унда бигирем, бигӯем, ки 10-15 миллионш ё 10 миллионш ё 8 миллионш шояд қарлуқ бошад. Вақте ки ин ҳаққа дорад, ё Қазоқистон агар мо бигирем, 20 миллион аҳолӣ дошта бошад, дар дурунаш ками кам 2-2.5 миллион қарлуқ дорад, 100% қарлуқ дорад. Ё Қирғизистон мо бигирем, 5 миллион, агар 7 миллион аҳолӣ дошта бошад, 1 миллион қарлуқ дорад дар дурунаш. Қариб ҳеҷ набуданда 700-800 ҳазор гӯем қарлуқ дар дурунаш дорад. Хоб, аз ҳамин лиҳоз, хонуми азиз, вақте ки як чиз мехоҳем чоп кунед, яъне ки як чизе, ки асили ӯро пайдо кунед ва воқеъ маънои ӯро пайдо кунед ва торихи ӯро пайдо кунед. Ӯ яке нест, ки ин чиз 40 сол, 50 сол пеш момаи ма ба дасти худ духта буд. Албатта, ки духта буд. Хоб, шояд дар хонаи мо чизҳое аст, ки 200 сол, 100 сол шида бошад, 150 сол шида бошад, не ки шояд аз дигар кас аст, аммо таърихи ӯ, тамаддуни ӯ куллан номаълум аст, ки ба кӣ вобастагӣ дорад. Дар Осиёи Миёна қавмиятҳо зиёд ҳастанд, ҳар якта ин бо рости худ таърих дорад. Имрӯз тамоми таърихи Осиёи Миёнаро ба панҷ тақсим карданд: туркман, қазоқ, қирғиз, узбек, тоҷик. Ин иштибоҳ аст. Ин иштибоҳ аст, ки кулли таърихи тақдири Осиёи Миёна, гӯем, ки чанд ҳазорсола ин ториха бигирӣ, ба панҷ тақсим кунӣ, гӯё ки кулли ҳамин торих ба панҷ ҳувият ё ба панҷ миллият дахл дорад. Ин иштибоҳи бузург аст. Албатта, ки суғдиҳо ҳастанд. Алон суғдиҳо ҳастанд, ки худа суғдӣ медонанд, на тоҷик. Агар ки шумо аз ин маълум хабар надошта бошед, суғдиҳо худа суғдӣ медонанд. Алон ба ма бисёр инсонҳо алоқа ҳастанд, мегӯянд, ки мо суғдӣ ҳастем, мо тоҷик нестем. Мутаассифона, сиёсати қатлкунанда ва сиёсати зиндонкунанда ва сиёсати фишормеовардагии Осиёи Миёна ҳаст, ки имрӯз суғдӣ наметавонад худа бихеза, бигӯяд, ки ман суғдӣ ҳастам. Мардуми дохили Самарқанду Бухоро шояд форс бошанд, баъзе тоҷикҳо ҳам бошанд, яъне ки ҳамн форсҳое, ки имрӯз тоҷик шиданд баъд аз ҳукумати Сомонӣ. Яъне Сомонӣ дар инҷо ҳукумат кардагӣ аст. Сомонӣ миллат аз ӯ ҷо овардагӣ нест, аз ягон ҷо ҳукумат кардагӣ аст, халос. Яъне ҳукумат кардан бо омадани миллият ин фарқияти калон дорад. Мисол гирем, Чингизхон муғул омад, ҳукумат кард дар иҷа. Ин маъноеро надорад, ки Чингизхон тамоми ҳамон Олтоя гирифт, ҳамон Монголияра гирифт, овард. Вақте ки шумо сухан мегӯен, аз асрҳои асрҳо мерем, биёем, мо ҳамон асра равем. Ҳамагӣ тамоми Эрону форсу суғду турк, ки Осиёи Миёна куллагӣ, ино 15 миллион аҳолӣ буданд. 15 миллион, мефаҳмед? Имрӯз дар Тоҷикистон 10 миллион аст, аммо аз Эрон то ба Олтой 15 миллион аҳолӣ буданд. Тақрибан мегӯянд, 15 миллион буд. Шумо тасаввур карда истодем, ки 15 миллиона ба ин қавмиятҳо тақсим кунем, Чӣ қадарӣ мемонад? Яъне 500 000, 400 000, 300 000, 200 000, яъне ин намуд халқиятҳо буданд. Ҳамун суғдиҳо ҳам тамоми Осиёи Миёна, дигар ҳама миллият суғдӣ набуд, будан 300, 500 000 ё намефаҳмам, 400 000, 700 000 суғдиам буд ва қарлуқҳоам аз он ҷумла ҳамин хел буд. Замони худаш бигем, ки 1 800 000, 1,5 миллион ё ҳамқадар қарлуқ буд. Яъне ин аҳолӣ баъдан омад, зиёд шуд. То ҳамун замони пеш ино камкамӣ буданд. Аз ҳамин лиҳоз он чизҳое, ки хонуми зебо, шумо худи, ки мисол шавҳари шумо аз Панҷшер буд, шав дидам, суҳбат кардам, бисёр одаме, гӯем, ки хуб, бо ҳамун илм, бо фаҳмиш, бо тамоми маънавӣ ва мантиқӣ ва зиндагӣ, бигем, расидагӣ инсон ҳаст, пухта ҳаст, ки ҳамун шаб суҳбат кард бо Муртазо. Ман дар иҷа чӣ доштам, гӯш доштам. Аммо гӯем, ки ҳамин чизҳое, ки шумо кашф карда бароварда истоден, моли тоҷик гуфта, ин иштибоҳ аст, ин иштибоҳи бузург аст, ки аз шумо мегирен, мебирорен. Ва моли форс гуфта агар бирорен, ин чиза ман дуруст дарк мекунам. Ва агар он исботе, ки аз форс боша, бигирем, бибирорем. Аммо ки имрӯз ки тақсимотҳо шидагӣ аст ва шумо талош дорем, ки фалони чиз аз тоҷикҳо буд ё дигарро аз тоҷикҳо буд, дигарро аз ин тоҷик, худаш калима номи нав аст. Шояд боша, замоне як қабила буданд, замоне як, бигем, ки намефаҳмам, будани хел чизо, мисол мегирем, бидан дар дохили туркҳо ҳами хел номҳо, дигар номҳо вуҷуд доштанд, ки давлат кардагӣ нестанд. Вақте ки инсон давлат накарда боша, ӯ миллат ба ҳисоб намеравад, яъне миллият, ҳувият ё тамаддун, таърих соҳиби чизҳо шида наметавонад. Замин лиҳоз гӯем, ки ин чизҳое, ки аст, ҳамон ҳудуди Узбекистони шумо ва ҳудуди дигарҳо аст. Аммо он чизҳоро аз мо мегӯянд, аз шумо нест. Албатта, ки мо метавонем гӯем, аз турк аст ё ки аз форс аст, хоб, ё ки аз суғдӣ аст, яъне ки суғдӣ ҳам ҷудогона роли худа дар нақши худа дар ин ҳудуд бозӣ кардагӣ аст. Ман бисёр миннатдор ҳастам, ки шумо талош кардем ва кӯшиш кардем. Аммо мутаассифона, ки ҳаст, ки ҷавоное, ки дар зери коммент, гӯем, ки вақте ки ман навишта кардам, ҳамон ӯро группа фас мегӯянд, гурӯҳи фас. Фас гуфта кира мегӯянд, медонед? Гурӯҳи сак мегӯянд ӯро, ки онҳо танҳо як нафрате ба ман доранд, азбаски мани қарлуқ дар Тоҷикистон дар вориди саҳнаи сиёсат ва ҳақ ва ҳуқуқ, таърих ва аслията гап мезанам, ҷаҳлият не, он чизҳое, ки месозанд ва аз он ҷумла ҳамун сохтагиҳое, ки пештар буданд ва имрӯзам талоши сохтани, гӯем, ки ҳамин чизҳоро дорад Домуллоҷонов ва пеш аз ӯ ки буд, яке дигар буд, мурд, онҳо академикҳо. Яъне ино ин ҷаҳлиятҳоро ворид карданд, ки боиси кашмокашии имрӯза шидагӣ аст. Агар ки шумо иштибоҳи имрӯзаро кунед, фардо кашмакашӣ боиси, гӯем, ки наслҳои ояндаи мову шумо мешавад. Ин чизҳо, азбаски ҳеҷ далеле нест, ки яъне ин дастдӯзиҳои чакан, либос, ин намуд чизҳо, гӯем, ки тааллуқ ба форсҳо дошта бошад. Албатта, ки бо тамоми эҳтиром, форсҳо, мо мебинем, тамаддуни форсиро мебинем, фарҳанги форсиро мебинем, либосҳои форсиро мебинем, ки аз ин дастдӯзиҳо аслан фарқкунанда аст. Яъне он воқеъ моли форсӣ аст, ки доранд, алонам истифода мебаранд, моли форсӣ аст. Агар олами форса, ҷаҳони форса нигоҳ кунем, яъне онҳо моли худа доранд, тарзи либоси худа доранд, тарзи дигари худа доранд, ки шаб шумо сурати қурута монден, мегӯем, ки қурут ин аз тоҷикҳо аст ва чӣ хел омода шидани қурута мо дар инҷа навишта кардагӣ ҳастам, ки қурут аз чакка, чаккара сузма мекунӣ, аз сузма дигар кор мекунӣ. Қурут ин ҳеҷ як чизе ки нест, ки ба бигӯем, ки моли форс бошад, азбаски форс ино таҳҷонишин буданд ва барои ино ҳоҷияте набуд, ки ин чизҳоро барои худ омода кунанд. Қурут яке аз хӯроки туркҳо, яъне ки ҳамун кочевной туркҳо ҳастанд, ки оно ин чизҳоро дар замистон. Мекарданд қурут карда, то ки дар дигар ҷо раванд, қурута об кунанд. Хоб, дар дохили ӯ нона реза кунанд, руғана андозанд, руған ва гӯшт, ягон чиз истеъмол кунанд. Яъне ин хӯроки доимаи зимистонае, ки имрӯз бо ном қурутоб дар Тоҷикистон ёд мешавад, ки хӯроки миллии тоҷик ёд мешавад, ин ҳам нодуруст аст. Яъне ин ҳам нодуруст аст. Ё ки худи ҳамун инсонҳое, ки ҳастанд, ино насли турко, қарлуқо ҳастанд, форс шида, ки барои оно моли қадимаи худ меҳисобанд. Агар ки дар ин сурат ин қуруту об, яъне ки ин қурут ё ин тарзи омода кардане, ки имрӯз дигар дар болои ӯ помидору дигар кабутиҳо илова шид, яъне ки он ҳар чиз аст, ошам пеш дигар тарз тайёр мешид, баъдан сабзиву дигар дигар, зираву мурчу қаламфур, ҳама ин чизҳо оқибат оста-оста иваз илова шиданд. Яъне асили қурутоб ва қурут ин, бигем, ки худи моли турк аст. Аз он ҷумла қоқ кардани ҳамин чизҳое, ки аст, ҳамин қоқ карданаш барои зимистон захира кардан, ин ҳамон моли турк аст, ки турк гӯштам қоқ мекард, мегирифтанд, мисол гирем, кӯшиш мекарданд қоқ кунанд, гиранд. Хоб, ин чиз дар дохили форс ҳам буд, мекарданд, не ки асил ҳамон бигем, асили ин аз туркҳо ҳастанд. Хоб, яъне то ҳамин солҳои наздик, даже мо хурд, вақтҳои мо хурд будем, ин чизҳо дар мо вуҷуд дошт. Аз он ҷумла қурутоби аслӣ аз сияҳкулча омода мешавад, яъне дохили ӯ сияҳкулча аст. Сияҳкулча худаш бо тарзи омодашавии худша дорад. Ин нон нест, хлеб нест, гандум қатӣ намешавад сияҳкулча. Сияҳкулча ин оби тарбуз қатӣ мешавад, ваҷҷаи тарбуз аст. Яъне ӯро меҷӯшонанд, ӯро қиём мекунанд, баъд мерезанд дар ҳамун косаҳои тарбуз худаш, ӯро қоқ мекунанд, дар офтоб қоқ мекунанд. Дар зимистон ӯро бурида бурида боз дар дуруни об тар мекунанд, мулоим мешавад. Дар дохил янам қурути таркардагӣ ӯро медозанд, дар болош руғани маска ё руғани думба, ягон чиз аст, медозанд, баъд нон қатӣ аралаш мекунанд, ҳамон чи қатӣ мехӯранд. Қурутоб унав аст. Яъне ки ин чизе, ки имрӯз қурутоб мегӯянд, дар болош илова кардан чизҳоро, ин маъноеро надорад, ки ин моли ё ки ино турк ҳастанд, ки моли мо мегӯянд, ё ине ки ҳеҷ як, гӯем, ки олами форсда ин чиз дахл надорад. Албатта, ки бо тамоми эҳтиром, форсҳо бозам хӯрокҳои худа доранд, аммо ин хӯрокҳо хӯрокҳои худи инсонҳои кочевой қарлуқо, ки дар кӯҳу пуштаҳо молу ҳол доштанд, ино ҳамроҳи худ қурут, яъне қоқ карда мегирифтанд, зимистонда дигар дигар истеъмол мекарданд. Маълумотша бештар пайдо кунед, аз оне ки бигӯем, ки наслҳои ояндаро ба ҷаҳлиёт бурдан. Ва аввалин чизе, ки суғдиҳоро аз Хитой омадан гуфтани шумо, ин бисёр иштибоҳи бузург аст. Суғдиҳо аз Хитой омадагӣ нестанд. Суғдиҳо баръакс, гӯем, ки ҳамон родственный связь, яъне ки бо забони русӣ гӯем, бо эрониҳо ҳастанд, аз Хитой омада шидагӣ нестанд. Аммо ино, эрониҳо ҷидо зиндагӣ кардагӣ аст, суғдиҳо ҷидо зиндагӣ кардагӣ аст. Яъне ки турк, олами туркҳо хеле зиёд ҳастанд, хуну гуну ашину дигар дигар қабилаҳо доранд. Ва баъд аз ӯ ҳам боз, бигӯем, қарлуқҳо аст, найманҳо аст, уйғурҳо аст ва туркманҳо аст. Гӯем, ки қабилаҳо дар байни туркҳо зиёд ҳастанд. Ино, ҳамаи инҳо, яъне бо қавли русӣ, родственный связь доранд, яъне ки ҳамун хешетаборӣ ё наздикии муштарак ба якдигар доранд, аммо ино алоҳида алоҳида ҳастанд. Ҳамчуноне ки суғдӣ бо эронӣ ҳамун робитаи, ҳамун риштаи, бигӯем, ки ягӣ доранд, яъне хешию наздикиву ин чиза доранд, аммо ҷудогона ҳастанд. Забони худа доштанд, навиштаҷоти худа доштанд. Вақти алфавити суғдӣ буд, алфавити эронӣ дигар буд, навиштаҷоти суғдӣ дигар буд, навиштаҷоти эронӣ дигар буд ва қудрати эронӣ дигар буд, қудрати суғдӣ дигар буд. Аз ҳамин лиҳоз гӯем, аммо наздик буданд ба якдигар. Хоб, забонӣ наздик буданд, шояд асрҳо пештарҳо, аммо баъд аз, гӯем, ки туркҳо рушд пайдо кардани Осиёи Миёна. Гӯем, ки ино баъд аралаш шида, бештар турк шиданд, яъне ки дода гирифт, дигар хеши таборӣ, духта додан, духта гирифтан, хусусан ин чизҳо, бигӯем, ки инора, бигӯем, ки бо генетикӣ дар туркҳо наздик кард аз нигоҳи ман. Аммо аз нигоҳи боз таърихнависҳо, яъне суғдиҳо, ино аслан ҳамон забони эронӣ, ҳамон чиза доштанд, аммо генетикӣ ино, гӯем, ки ҳамон родственный связь туркҳо буданд. Хоб, аммо ина танҳо метавонем, ки бо генетикӣ муайян кунем. Худи шумо, ки дар Олмон қарор дорем, шумо метавонед, ки 70 евро ҳаст, бисёр нест, метавонед, ки тести генетикӣ супоред ва шумо генетикии шумо ба эрониҳо наздик мебирояд ё ба туркҳо наздик мебирояд, яъне ки кадомиш аст, яъне аз кадоме ӯ ҳастед, хоб, ё ки суғдиҳо ҳастед. Яъне ки ча генетикҳо метавонад, ки муайян кунад. Пеш аз он даъвову ва, гӯем, ки ҳамон сару садову дар ҳамон бозиҳои сиёсии фарҳангӣ гирифтор шидан, ин хубтар ҳаст. Ин гуфтаҳои ман ягон пас задан ё боло бурдану боло овардан нест. Ин чизе аст, ки торих аст ва муайян, мушаххас аст. Ин торих намешавад, ки имрӯз мову шумо ё аз тарафи ман ҷаҳлиёт шавад, ё аз тарафи шумо ҷаҳлиёт шавад, азбаски имрӯза ҷаҳлиёти мо оянда боиси хуни насли мо мешавад. Яке наслҳои мо шояд якдигарро барои ин ҷаҳлиётҳо, ки фалон замон Астана ин сухана гуфта буд, ё ки фалон замон шуморо китобшона бироварда буд, ё ки фалон замон Астана китоб навишта буд, ки дар бораи чизҳо, қарлуқҳо, яъне ки бозам ман ҷаҳлиёт кунаму молои форсиву молои суғдиро бигирам, туркӣ бинависам, яъне инам иштибоҳ мешавад. Аз ҳамин лиҳоз дар торих ҳаракат кардан дар кор аст. Имрӯз як Домуллоҷонов аст дар Тоҷикистон, ҳамун басанда ҳаст, бо як Диловари Кокул мегӯянд, ки мӯи сараш дароз аст, яъне ки ҳамун ҳарди ҳамун басанда ҳаст. Азбас чи? Азбас будагӣ ҳамун мардуми Тоҷикистона гаранг карда гаштааст, ки мо форсора фалониҳо омад кишт, дигарҳо омад кишт, инаё омадан киштанд, фалониҳо омадан киштанд. Ин нодуруст аст. Хоб, ҳеҷ исбот надорам. Ман 10 бор гуфтам, биё суҳбат кунем дар ҳамин масир. Хоб, суҳбат карда натонистам. Чингизхон омад кишт, дигар омад кишт, фалон омад кишт, дигаре омад кишт, моро туркҳо киштанд, моро туркҳо киштанд, фалониҳо киштанд, туркҳо киштанд, туркҳо киштанд. Яъне худаш бисёр, бигӯем, ки ҷаҳлиёт аст ва бисёр чизе аст, ки оянда ин миллата метавона миёни миллат ихтилофи бисёр бузург дар Осиёи Миёна ҷаҳлиёти ино ворид кунанд. Ва аз он ҷумла худи имрӯз ҷаҳлиёте, ки шумо дорен, хонуми зебо, ки мисол ҳеҷ ҳамон нақшотона манзурша намедонен, аммо мегӯен, аз тоҷико аст. Яъне кулли ин чизҳо динӣ ҳастанд. Нақшҳое, ки бозам такроран мегӯм, динӣ аст ва тамоми аснодиш қатъӣ ин динӣ ҳаст. Худи асбобҳои мусиқиам динӣ аст: домра, доира, қовуз ва чанг, дигар дигар чизҳое, ки ҳастанд, ино динӣ ҳастанд. Худи олами турк динӣ истифода мебурданд. Яъне ин чизҳоро бояд мо дуруст дарк кунем. Аз ҳамин лиҳоз, бигем, бисёр бо тамоми эҳтиром ба кулли мардуме, бигем, ки форсу турку ба куллагитон, ториха ҷаҳл накунен ва ҳаракат кунен, ки имрӯза ҷаҳлиёти шумо, имрӯза кӯшиш кардан, ки худа намефаҳмам, як чиза нишон додан, қадим кардан, оқибат наслҳои мову шуморо дар байнош ихтилоф наёрад. Ва 100% мегӯм, ки ин дастдӯзии киртае, ки имрӯз номи чакан дора, ин моли қарлуқҳои, бигем, ки ҳамон минтақа аст, ки Эмомалӣ Раҳмонам, фикр кунам, иштибоҳан гӯем ё қасдан ё савҳан ина гирифта, бигем, ки тоҷикӣ сабт кардагӣ аст дар ЮНЕСКО. Шумо тасаввур кунед, ки агар ҳозир ман ҳамон зарраи қудрати тавоноӣ дошта бошам, ба тамоми таърих, гӯем, ки исбот мекунам. Ва ман навиштаам, роҳӣ кардам, ба тамоми аснодҳо дар ЮНЕСКО роҳӣ кардам, дар сайташ. Гуфтам, ки ин моли, яъне, қарлуқо аст, яъне ҳеҷ рабте ба форс надорад, ба тамоми исботаш. Хоб, алон ман интизори ҷавобшам ҳастам аз ЮНЕСКО, чӣ ҷавоб метаҳам барои ман, яъне чӣ мегӯянд. Ман тамоми аснода равон кардам, ки бародарои тоҷикора, бародарои форсора, кулли инора, тамаддуну фарҳанг, ҳамаи чиша бо туркҳо муқоиса карда додам, ки ин ҳеҷ рабте ба тоҷик надорад. Ин либоси дастдӯзӣ, ки ҳамон нақшҳош, на нақшҳош рабт дорад, на дигар чизош. Хеле аз азал бигирем, бародарое ки бигем зардуштӣ, яъне символҳои Зардушт дигар ҳаст ва символҳои Тенгри дигар ҳаст. Яъне дар ин нақшҳо мо тамоми ҳамон символи Тенгри мебинем, на зардуштӣ, мутаассифона. Хоб, дастдӯзӣ. Аз ҳамин лиҳоз бигем, ки ҷаҳл накунен ва иштибоҳ накунен. Сипосгузорӣ аз олами турк кунем, ки ҳамин забоне, ки имрӯз форсӣ аст, ки олами форс суҳбат мекунад дар Осиёи Миёна, бо тамоми қудрати императории давлатдории мардуми турк танҳо ин забонро рушд карданд, танҳо ин забон қати илм навиштан, ин забони шеър кардан, ин забон аз забони илм кардан, забон аз забони китоб кардан, инҳо туркҳо буданд. Ва ин чиза хуб бигем, ки ба назар бигирем ва биомӯзем ира, ки чаро 300 соли ҳукуматдории қарахониҳо ин забон аз байн набурд, чаро Ғазнавӣ бо ин забон ҳукуматдорӣ кард, чаро Амир Темур бо ин забон ҳукуматдорӣ кард, чаро Чингизхон омад, бо ин забон ҳукуматдорӣ кард, яъне ки забона набурд. Хоб, яъне ин одоби турк буд, одоб буд, рушд дод. Чизе ки сабзида ҳаст дар олами турк, яъне дар ҳамон олами мо як чизе буд, ки як дарахта набар, агар ӯ дарахт мева додеста боша. Яъне омадан ҳар яке оно дидан, ки ин забон мева дорад, китоб дорад, рушд карда истодааст, ин забонро боз баръакс рушд доданд, нобуд накарданд. Аммо СССР қадамаш расид, кулли ин забону китобу алфавитҳои шуморо аз дастотон гирифт, куллаги инҳоро нобуд кард. Имрӯз урус брат меген, турк враг меген, душмани мо турк меген. Леки турк ин забонро рушд кард, турк ин забонро ба аршҳо бурд, расонд, турк ин забони алфавити форсира, ки ба арш расонд, забони шеър кард. Тамоми имконияту тамоми ҳамун дарбораш бо ин забон менавиштанд, бо ин забон рушд мекарданд. Турк зиддият накард дар ин чиз, гуфт: «Беҳтарин аст, ҳаст, давомаш битен, рушдш битен». Яъне ки рушд кардан, ки ин бузургтарин саҳми қарлуқҳо болои ин забон боз биданд. Бузургтарин саҳми қарлуқҳо, ки давлати қарахониҳо, хоб, 300 сол ин ҳудуд, аз он тарафаш ғазнавиҳо, яъне ин қадар солҳо ин забона набурдан аз байн, баръакс бо ин забон рушд карданд, баръакс бо ин навиштаҷот, алфавит, бо ин забон ҳукумат карданд. Ин маънои ӯро надошт, ки ӯ аз шумо метарсид, ки он замон шумо шояд ба ҳисоб, яъне ки олами форс дар Осиёи Миёна ба ҳисоб ба шумор мерафтем, яъне ки ақаллият будем, даже аз ақаллият ҳам он замон шояд поён будем. Не ки метавонист, ки ба як инамита кардан кулли забона бигиранд, ба туркӣ табдил битанд, яъне ба забони хичон табдил битанд. Не ки ин мардонагии қарлуқҳо буд дар ҳукуматдориш. Имрӯз бо ном Тоҷикистон давлат шидагӣ аст. Ана иҷа шумо мардонагитона ҳукуматҳо нишон дода истодем, ки шумо қарлуқа қабул надорем, ки он забони шуморо рушд кард. Имрӯз бо ӯ забон гап зада истодем, имрӯз бо он шеърҳо ифтихор мекунед, имрӯз бо ӯ олимҳотон ифтихор мекунед, бо ӯ олимҳо. Инҳо дар ҳудуди дар зери давлатдории қарлуқҳо рушд кардагӣ ҳастанд. Хоб, 780-ум сол Абуали ибни Сино таваллуд шид, 980-ум сол, 976-ум сол ҳудуде, ки Абуали ибни Сино таваллуд шид. Зери дасти Қарахониҳо буданд, яъне куллан давлати Қарахониҳо буд. 4 сол баъди давлатдории Қарахониҳо дар сарзамин Абуалӣ ибни Сино ба дунё омад. Дар асл суғдӣ аст, яъне решаи Абуалӣ ибни Сино суғдӣ аст. Ина дар кор шава, қабрша биёбен, устухонша бигирен, экспертиза кунед, худаш маълум мешавад, ки будагиш. Хоб, яъне ки рушд кард, накиштанаш, нобуд накардан. Имрӯз дар Тоҷикистон мо барои рушд кардани забони худ ҳақ надорем. Имрӯз дар Тоҷикистон мо барои як боғча ҳақ надорем. Имрӯз дар Тоҷикистон мо барои як мактаб ҳақ надорем. Имрӯз дар Тоҷикистон мо рӯзи забон надорем. Имрӯз дар Тоҷикистон ҳар касе ки мо аз ҳаққи худмон дифоъ мекунем, мебарем, пушти зиндон мекунем, қатл мекунем, аз ватан берун мекунем. Якеш ина банда ман худам ҳастам. Хоб, 13 сол мешавад, ки ё шаб боз дар эфир дуромадагӣ, группаи фас, яъне саго, ки омадан: «Апаҷон, ин душмани тоҷико аст, ин як муғул аст, ин як монгол аст, ин як турк аст». Агар турк душмани тоҷикат мебуд, турк душмани забони форсит мебуд, ҳеҷ замоне ягон форс дар Осиёи Миёна ҳукумат кардагӣ нест, беғарз аз Сомонӣ, ки унам бо кӯмаки араб овардан 90 сол тавоноӣ кард, ки дар ҳукумат кунад. Аммо қабл аз ӯ ва баъд аз ӯам то омадани русо, асри 20, турк ҳукумат кард дар Осиёи Миёна. Агар турк душман мебуд, ту дар ин асрҳо зинда мемондӣ ва забони ту зинда мемонд ва ту зинда мемондӣ ва имрӯз ту даъво аз ӯ ҳуввияти миллиятат карда метонистӣ? Ту тасаввур мекунӣ, тақрибан 2000 сол дар ин Осиёи Миёна турк ҳукумат кардагӣ аст. Чӣ хел, агари турк душмани ту бошад, ту зинда мондӣ? Чӣ хел оқибат омадӣ, ба як ҳукумат, ба як давлат расидӣ? Турк агар душманат мебуд, турк агар ки душмани ту мебуд, ту ин ҳазорсолаҳо дар торих дар мобайни турк зинда намемондӣ. Хоб, турке ки дӯсти ин миллат буд, дӯсти ин забон буд, ки то ин сатҳ овард, расонд, ҳамаеро турк кард, ҳамаша. Худи шумое ки имрӯз даъво аз ин забон мекунед, хафа нашен, мисли донаи гандум дар ин забон хизмат кардагӣ нестем. Мисли донаи гандум биёр, ки бугӯ, ки ман хизмат кардагӣ ҳастам. Хизмат ҳавои инсоне мекунад, ки давлат дошта бошад. Хоб, имрӯз ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қудрат дар дастш аст, яъне ки моро ҳақ надода истодааст, чӣ коре кунем? Хоб, агар моро ҳақ бита, мо низ забони худмона, фарҳанг, тамаддуни худмона рушд мекунем. Агар замони қарахониҳое ки турк, қарлуқҳое ки буданд, агар шуморо и тарз меҷиқид, ҳақ намедод забону рушд кардан, дигар чиз, шумо метонистед рушд кунад ин забон? Албатта ки наметонист. Ҳамин чиз далеле аст, ки барои шумо, ки турк барои нобуд кардани забон ё намедонам, душманӣ ба шумо кардан. Турк ӯ турке нест, қарлуқу қарлуқе нест, ки биёя ба сари ақаллият душманӣ кунад. Ӯ мезадан, бо императорҳо ҷанг мекарданд, ҳудудоро мегирифтанд. Ӯ вақте надоштанд биёянд ба чанд инсоне, ки худа имрӯз форсу тоҷик медонад, ки вақто худа бобоотон турк медонист, бия қати шумо душманӣ кунад, бия қати шумо ранги Эмомалӣ Раҳмон ворӣ, ки имрӯз хона ба хона, телефон ба телефон мешинанд, мегарданд: ки гап зад, куҷода аст, қарлуқ аст, бигира, ира нобуд кунед, бигира, ира бикушен, номи қарлуқа набароред, хомӯш кунед, дар торихҳо нанависен, ҳеҷ ҷода хаб кунед, вақти қарахониёд омадем, қарлуқҳо нагем, туркҳо бигем, бигзарем, бирен. Яъне имрӯз номардиро шумо карда истодем, мо не. Мо тамоми давлатдорие, ки 700 сол дар Осиёи Миёна қарлуқ давлат кард, дар ҳаққи шумо як номардӣ кардагӣ нест, дар ҳаққи шумо як бадӣ кардагӣ нест ва шуморо дар намихел лона, намихел лонада гирифт, имрӯз парвариш кард, омад, то иҷара расидем. Имрӯз шумо вора нобуд карда истодем. Имрӯз тақрибан 2 миллион қарлуқа дар ҳудуди Тоҷикистон қабул надорем, ҳуввияти ӯра дар паспорташ қарлуқ бинависем. Вақте ки садо баланд кард, бикшениш, бидизденеш, тирмаш кунен, тӯҳматш кунен, хоин биген, ватанфурӯш биген, миллатфурӯш биген, террорист биген, намедонам, тамоми дунёда чӣ чизе аст, болош бор кунен, ира нобуд кунен. Ки ҳувиятша гап назана. Агар и кора қарахониҳо болои шумо мекард, як шабонарӯз кофӣ буд, ки як донат намоне, як донаи забон дар иҷа вуҷуд набошд. Як шабонарӯз кофӣ буд даро неки накарда буд ин чиза. Боз ҳам бо ин забон илм рушд кард, дастгирӣ кардан. Яъне ҳеҷ як забон бе дастгирии ҳукумат, бе ҳамун маблағгузории ҳукумат ҳеҷ як забон боло намеравад, барое ки қудрат аст. Ҳар як чиз бо иҷозати қудрат мешавад. 700 соли қудрати қарлуқо дар Осиёи Миёна барои рушд кардани забон, яъне форсие, ки имрӯз гап мезанему ифтихор мекунем, саҳмгузор қарлуқо буданд, имкондиҳандаш қарлуқо буданд. Ин турко бо ин чиз битонен ифтихор кунед, бо ин чизи ифтихор кунед. Ҳар ҷое ки қарлуқ медрояд, ай ҷо бихезен, ки о наи фарзандони он қарлуқҳое ҳастанд, ки имрӯз мо аз Синову аз Рӯдакиву аз фалониву фалонӣ ифтихор дорем. Инаё рушд кардагӣ ҳастанд, барое ки 700 сол ино қудрат карданд дар Осиёи Миёна, аммо ин забона гум накарданд, рушд кардани забона. Имрӯз 33 соли қудрати шумо заминое ки номи иҷа номҳои туркӣ аст, иваз кунед, и забонҳои ёра иваз кунед, қарлуқҳоро, аҳолиро дар 7000 бинависед. Яъне ин душманиро шумо дорем, болои мо мекунед. Мо дар 700 соли аҷдодони мо қудрат кардан дар ин сарзамин болои шумо ин душманиро накарданд. Намефаҳмам, ира хушбахтона бугум ё бадбахтона бугум. Шумо дар шаби хобтонам турк душмантон аст, дар бедоритонам қарлуқ душмантон аст, дар шаби хобтонам қарлуқ душманои шумо аст. Азбаски барои шумо инам хеле таърихҳои ҷаҳла болои сартон доранд, фақат менависанд, меёранд, метиянд, ма ма бигида биги, и аймо буд, аймо буд, аймо буд, аймо буд. Яъне инами иштибоҳ аст, ки аз мону аз мон ки баротон намега, ки эй бародарои азиз, бестед, мо тоҷик, яъне ҳамин ном дар дуруни мо идея аз форс аст, идея аз турк аст, идея аз куллиҳо ҳастанд. Мо имрӯз ҳам сарҷам шидем, номи тоҷик гирифтем имрӯз. Яъне ҳеҷ касе аз тоҷикистони будан ё ки имрӯз ҳудудое ки марз тақсим шид, аз ин чиз бигем, ягон инсон душманӣ дар сарзамин надорад. Бо Қирғизистон муноқиша шид, агар дохили сарбозотонро нигоҳ кунед, қарлуқҳо ҳам вуҷуд доштанд, дар ҳолате ки қарлуқҳоро забонаш бо қирғиз ҳамзабон ҳастанд, хун қатӣ бо қирғиз ҳамхун ҳастанд қарлуқҳо. Не ки барои ҳудуди худаш, барои ҳимояи ҳудуде, ки имрӯз зиндагӣ дора, яроқ гирифт, рафт, дар лави сарҳад истод. Мефаҳме, намера нарафт, дар қирғиз ёрдам надод, барое ки ҳудуди худша ҳимоя кунад. Аммо дар ӯ ҳудуд имрӯз қарлуқ ба ҳайси одам ҳисоб намешавад. Миллияти ӯро қабул карданда метарсем, ҳуввияти ӯро қабул карданда метарсем. Тамоми талоштон ки нобуд шавад қарлуқо аз уҷо, яъне ки худошона нобуд кунанд, гум кунанд. Ин терроризм аст, ин нобуд кардани як миллат, ин геноцидм аст, ки шумо як миллат аз байн бурда истодед. Ина торих нахоҳад фаромӯш кард. Ман мегӯм, ку бобои мо, аҷдодони мо, гузаштагони мо, намефаҳмам, он коре ки инҳо карданд, уна бугӯм хушбахтона аст ё бадбахтона. Алон ма ӯро баҳо дода наметавонам, ки шуморо парвариш кард ва имрӯз бо омадани рус шумо соҳиби он сарзаминҳо пора шиданд, ки ба мо ҳақ надоданд як сарзамин ва ба шумо ба дигарҳо тақсим карданд. Аммо дар ӯ сарзамине, ки боз тақсим шидаи моли мо, ки тақсим шид, дар уҷа мо зиндагӣ дорем. Боз шумо душманӣ болои мо доред. Мо болои шумо ҳеҷ душманӣ надорем, ҳеҷ душманӣ накардем. Ман намефаҳмам кори бобомона дигар ё хушбахтона бугум ё бадбахтона. Ҳеҷ чиза дигар ман баҳо дода наметавонам. Баъзан хушбахтона мегум, баъзан мегум бадбахтона, ки ин корро сурат гирифтааст, ки имрӯз насли ӯе, ки 700 сол ҳукумат карданд, дар хонаи худ бегона шидагӣ ҳастанд, дар хонаи худ ҳаққи миллияти худа надоранд. Мефаҳмед намера? Аз ҳамин лиҳоз бигем, ба ҳар ҳол, ҷаҳони сипос аз якояки шумо. Ин гӯем, ки ҳамун хоҳари азиз, ки эфири хоҳари азизам, лайфи хоҳари азиз, ки имшаб дошт, ин сабаб шид, ки ман ин эфира кунам. Хоҳари азиз, ба ҳар ҳол, агар як лайфи дига дошта бошӣ, ман як суҳбати солим мехоҳам, яъне ки аз торихи ҳамон нақшу нигорҳое, ки моли тоҷик гуфта даъво дорен шумо, аз он ҷумла қуруту аз он ҷумла дигар дигар чизое, ки буд, ва суғдиҳоро аз Хитой омадагӣ гуфтен, дар ҳамин масир агар имкон бошад, суҳбат кунем. Албатта, ки ман, яъне ҳамон бобои шумо ҳаст дар Бухоро, як олим ҳаст. Як вақти замоне ман як баромади ӯ инсонро пост карда будам, шумо дар зери коммент навишта будем дар Фейсбуки ман, ки ин бобои шумо мешавад. Бо ифтихорона бобои шумо низ одами олим аст, бо одами пури ифтихор ҳаст. Бибинед, ки як чиз аст, ки ҳар инсон дар соҳаи худаш олим аст, яъне ки дар соҳаи худаш донишманд аст. Як инсони математик дар соҳаи математикаи худаш олим аст, аммо аз математика берун дигару дигар соҳада олими соҳа шида наметавонад. Баъзе чизҳое аст, ки маҷбуриятҳо аст, ки аз маҷбуриятӣ, яъне олим гуфта наметавонӣ, яъне инсони пурмаълумот гуфта метавонӣ. Баъзе инсонҳое аст, ки аз маҷбуриятӣ, яъне баъзе чизҳо дигар маҷбурият мекунад, ки аз гуногун соҳаҳо, гӯем, ки ҳамон маълумотҳои зиёд дошта бошад. Аз он ҷумла якеш худи ман банда ҳастам, ки аз маҷбуриятӣ аз соҳаи торих, торихи Осиёи Миёна, фарҳангҳои Осиёи Миёна ва тамаддунҳои Осиёи Миёна хеле маълумотҳои зиёд ҳам дорам ва тавоноӣ, гӯем, ки ҳамун аснод овардан, суҳбат кардан бо ин он, суҳбати солим, албатта, ки ин тавоноиша ҳам банда дорад. Аз ҳамин лиҳоз, хоҳари азиз, кӯшиш кунед ва ҳаракат кунед, ки ҳамон корҳое, ки шумо имрӯз карда истоден, пеш аз ӯ аввал хуб маълумот дар бораи суғдӣ пайдо кунед, тамаддуни суғдӣ пайдо кунед ва фарҳанги, ки шумо имрӯз мехоҳед дар бораи фарҳангҳо, яъне ки як китоб омода кардем, ки шаб нишон додем, китоб мехоҳем чоп кунед, ва аввал хуб дар бораи Осиёи Миёна шумо чизи фарҳангӣ, ин таърихӣ аст, шумо бояд соҳаи таърихи фарҳангӣ, ҳамон чиза бисёртар биомӯзед, яъне фарҳанги суғдиҳо, фарҳанги қарлоқҳову фарҳанги найманҳову фарҳанги дигару кулли инора бояд шумо биомӯзед ва асосан фарҳанги, бигем, ки ҳамон форсҳора, инҳоро биомӯзед ва ҳама инҳоро муқоиса кунед ва биомӯзем, ки кадом асрҳо инҳо омаданд, кадом асрҳо инҳо пайдо шид, кадом асри фарҳанг пайдо шид, дар куҷоҳо пайдо карда мешавад. Баъдан шумо ин чиза даъво кунед, ки аз тоҷик аст гуфта, баъдан шумо даъво кунед, ки ин чиз аз форс аст, баъдан шумо даъво кунед, ки ин чиз аз турк аст. Яъне ин чизи иштибоҳ аст. Ман ҳамун нақше, ки шумо доред, дар тамоми минтақае, ки турк зиндагӣ мекунад, ман ҳамун нақш аст барои шумо дар либосаш мебинем. Бидроен, марҳамат кунед, дилхоҳ ҷотон, аз Олтою Сибиру аз Туваву аз тамоми ҷое, ки аст, агар ҳамун нақше, ки шумо дорем, пайдо накарден аз либосошон, чизе мегем, бигем. Аммо ҳамун нақше, ки дорем, ки худи мардуми тоҷик насли форс аст, марҳамат, аз форсҳо пайдо кунед, аз ҷое наметонем пайдо карда. Хоб, нест. Ҳадди ақал ҳамин чизе, ки мо шумо даъво дорем ва шумову мардуми Суғд, яъне суғдиҳо ҳастен, азбаски марказ мондагӣ аз Самарқанд, Бухоро, ки бештар туркҳо дар уҷа буданд, уҷа дигар ҳеҷ фарҳанги бегона мондагӣ нест, кулли тамаддуни туркӣ аст дар уҷа. Вилояти Суғд биёем, Панҷакент, инаи тараф биёем, азбаски ин аз марказ ин тарафтар монд, ино да ин чизо нест, он чизое, ки шумо даъво доред, нест дар ино. Баръакс, бештар моли суғдӣ, яъне фарҳанги суғдӣ мондагӣ аст. Дар худи вилояти Суғди Тоҷикистон, Панҷакенти ин тарафо биен, дар ино шумо мебинед, фарҳанги суғдӣ мебинед. Ва дар Самарқанду Бухоро мо дида наметавонем, фарҳанги суғдиро кам мебинем, азбаски ин марказ ки буд, дар ин марказ дигар кулли тамаддуну фарҳангу, гӯем ки, туркҳо, азбаски қудрат дар дасти ино буд, тамаддун дигар бештар рушд кардагӣ аз ино аст. Дар суғдиҳо ҳам боша, хеле кам аст. Ва он чизҳоро гирифта, моли, намефаҳмам, тоҷик гуфтан, ин иштибоҳ аст, азбаски шумо агар назария ба Самарқанду Бухоро, ки он фарҳанг ҳаст, уна гирифта, ин моли тоҷик аст гуфтани шумо, ин иштибоҳ аст, барое ки дар Самарқанду Бухоро танҳо фарҳанги туркӣ аст дар оҷа, азбаски аз Али то Валиша турк буд раҳбарош. Тасаввур кунед, ки асри н Сомонӣ 90 сол ҳукуматдорӣ карда боша. Аз асри н, асри 21 аст, куллан инҷо туркҳо ҳукумат кард то асри 20. Омадани рус дар Осиёи Миёна куллан, яъне 1000 сол қариб турк ҳукумат кардагӣ, 1000 сол, пурра 1000 сол давлатдор турк аст дар оҷо. Яъне ин турк меояд, дига турк иш мерава, дига турк меяд, дига турк мерава, дига турк меяд. Чӣ хел метавонад, ки дар як минтақа, дар як марказе, ки 1000 сол турк ҳукумат кардагӣ минтақада, фарҳанг бигем, ки ё, намефаҳмам, дастдӯзӣ ё дигар чизҳо аз тоҷик мешавад ё аз форс мешавад? Танҳо уҷа забон рушд ба форсӣ кардагӣ аст. Ҳамин забон, ҳукуматдорӣ ба форсӣ буд, забон ба форсӣ буд. Охирон манғито ҳам, 300 соли ҳукуматдории манғито, ино бо забони форсӣ кардан ҳукумата, яъне бо забони худ табдил надоданд. Хоб, ин чизе тайёр буд, ҳамхел идома дода рафтан. Ин буд каме маълумот, хоҳари азиз. Ва ҳеҷ фарҳанг, тамаддуни Осиёи Миёна, яъне Самарқанду Бухороро шумо форсӣ гуфта наметавонед, азбаски танҳо забон форсӣ гуфта метавонед. Бале, инам боз туркҳо рушд кардагӣ аст. Дигар ки бигем, ин фарҳанг, тамаддун, ҳеҷ як чиз дар 1000 сол, бигем ки, намемонад. Худаш автоматӣ дохили мардум, дохили ҳукумат, дохили ин чизҳо дигар иваз мешава, мерава. Аз он ҷумла 33 соли ҳукуматдории Эмомалӣ Раҳмонда имрӯз лаҳҷаи асили суғдиҳое, ки будан солҳои наваду чанд, 2000-ум, 2001, 2002, вақте ман Суғд омадам, суғдиҳо гап мезаданд, куллан як лаҳҷаи хоси худ қатъи гап мезаданд. Аммо имрӯза лаҳҷаи Суғд бо онрӯза лаҳҷаи суғде, ки соли 2000-ум ва 2027-ум, 26, яъне ки 25, ҳамин дар 25 сол лаҳҷаи суғдӣ аз байн рафт. Медонем барои чӣ? Барое ки масса мардуми Кулоб омадан дар дохили Суғд, ҳукумат, қудрат, дигар, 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 ҳамаи ҷи бозор, ҳамаи ҷоро гирифтан. Дигар як суғдӣ дар як идора рава, маҷбур мешавад, ки кӯшиш мекунад, ба талаффузи лаҳҷаи кулобӣ ҳаракат кунад, гап зана, ки, бигем, фаҳмотар бошад, азбаски тозаи суғдӣ ки гап мезанад. Аввалин бор ки мо омадем, соли 2001 буд, 2000-ум, охирои 2000-ум, суғдӣ гап мезад, ман намефаҳмидам, ки чӣ гуфта истодааст. Ин қадар, бигем, лаҳҷаи ҳамин хел маҳини зебое ки гап мезад, агар дар пеши як суғдӣ мешишт, гап мезад, як 20 минут гап мезад, хобот мебурд, яъне ин қадар зебо гап мезад. А имрӯз ҳозир кӯшиш мекунанд, ки ҳамон талаффузи лаҳҷаи кулобиро дар гӯйиши худ ворид кунанд. Дар мисол, алон дар Суғд «чиай» мегӯянд, «чӣ» мегӯянд, яъне ки «чӣ» гуфтани, «чиай» гуфтани калима дар Суғд вуҷуд надошт. «Дзе» мегуфтанд, «дзе», яъне ки ин калимаи «дзе» аз байн рафт, «чӣ» ворид шид. Бисёр калимаҳое ки ҳаст, ки дар Суғд имрӯз ворид шид, мефаҳмед? Пеш мегуфтанд: «Ҷур, бурафтем», ҳоз мега: «Э, биё, рафтем, биё, буравем». Яъне ки бисёр чизое ки ҳаст, ки дар Суғд калима дар 30 сол тағйир ёфт, мефаҳмед? Оле куҷо раса, ки 1000 сол 1000 сол уже турк ҳукумат кунаву намефаҳмам, як чиз боқӣ монад? Албатта ки намемонад. Ҳеҷ чиз нодуруст аст. Забон хотири ҳамин боқӣ мондагӣ аст. Саломат, сарбаланд бошед. Бозам такроран мегӯм, ин на барои иғво аст, на барои душманӣ аст, на барои пас задани касе аст. Албатта ки кӯшиш, талоши ман ин аст, ки оянда наслҳои мову шумо анами хел ҷаҳлиётсозое ки ҳастанд, бемаълумоту бе ягон чиз кӯшиш мекунанд ҷаҳл кунанд ва барои сохтани худ як чиз нишон битанд, аз он ҷумла Эмомалӣ Раҳмону дигару дигарҳош, оянда, имрӯз ҳам набоша, оянда метавонад, ки мушкилӣ байни наслҳои мову шумо бошад. Гуфтани ма, кӯшиш кардани ма аз он иборат буд, ки ҳамин масъалаҳо аз байн хеста шавад, то ки рӯшан шавад, то ки оянда мушкилиҳо байни наслҳои мову шумо набошад. Албатта ки ҳазорсолаҳо мо дар як минтақа зиндагӣ кардем. Бозам такроран, мо қарлуқҳо 700 соли ҳукумат дорем. Мо на забонтона гум кардем, на як чизтона гум кардем, на шуморо нобуд кардем, на як чиз дигар. Аммо дар ҳамин 34 соли мустақилии Тоҷикистон шумо тонистем, ки забони моро қариб гум кунед, шумо тонистем, ки заминҳои моро номоша иваз кунед. Шумо барои мо ҳаққи давлат, дар қудрат ҳақ надодем, дар давлат ҳақ надодем, дар мактаб ҳақ надодем, дар забон ҳақ надодем, дар фарҳанг ҳақ надодем. Ҳамаи чизи моро, бигем ки, куллан дар ҷое ки як дастгирӣ аз тарафи шумо мешид, ки мо як рушд мекардем, баръакс, бигем ки, кӯшиши нобуд кардан сурат гирифт аз шумо. Албатта ки ин, бигем ки, бозам саволе ҳамо пештара меояд, ки оё аҷдодони мо хушбахтона ин кора карданд ё бадбахтона? Саломат, сарбаланд, хонобод бошед.